Ассалому алейкум бародарон, нафароида ки пилтои перекрити дар кораи пустотка ҳамаи размероша под заказ мебурорем. ай размери 2 метр 2.5 метр ҳамхе сар мешава то размерои мисоли 386. мақсад ки то 7-10 чила дурозиш мешава, фақат ки под заказ кинен. баъд ба ғайри бо пилтое ки мебурорем бо мо ай домо ай сохтмоно меканем. пилтои беу ҳам дорем. пилтои беу размерои ҳархела заказ кинен мебурорем метиҳем. бародарое ки дар Россиян, бародарое ки нестен, хонаҳотон дамсол мегӯянд монолит брезем вай брезем. чемай монолита ами плита хуба барш пурсидем чанд меша барш 1 метр сар меша, баъд 1.20 меша, бо мешавад барш 1 метр 50 сантиметр. масъалаи риждию ҳамвори хушрӯай. мақсад масъалаи сабукиш сабукай, качестваш хубай, талшинаш 22 сантиметр 22 сантиметр. нафароида ки дар корай пилта занг занем муроҷиат кунед ширкати бахшистой. иншоалло ки ба нархи арзон пилтаотонро равон мекунед. инай бародаро пилтои барш 1.50 ай диди. барш 1.50 дурозиш 7 метр 15 сантиметр. ин ҳамин номеро да занг занед. заказҳо акоз вақти хинуки ҳастад. ай 7 рӯз ай 5 рӯз то 10-12 рӯза тайёр мешавад, вобаста ба количествои заказ, ба количествои размеро. агар размер яхе бошад тезтарак тайёр мешавад, агар размеро ҳархела бошад бо ягон рӯз бо дертар мешавад.